салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Манам бо шумо овораи 9 километр ба канали худам хуш омадед мегӯм. Бародаро, ин канали даими маяй аз ҳаматон хоҳиш мекунам ки лайк ва подписатсиро фаромӯш накунед. шахсоне ки каналотона пеш бурден соатотон намереса, бас мо соат дорем, метавонед аз мо соат харидорӣ кунед барои каналотон ва монетизатсияро гирён кунед. агар шахсоне ки монетизатсия гирён карда наметавонед, дар ин рақамҳо занг бизанед, монетизатсияи шуморо мо худмон равон мекунем. агар шумо адрес надоред, мо адресҳои худмон қатироӣ мекунем ва пин-коди шуморо гирифта метем дар дастон. шахсоне ки канал надорем вообще, канал дар коратон, мо шумода канал пешниҳод мекунем. канал ай 500 подписчик то 40,000 подписчика каналро дорем. ҳамин рақамҳода занг бизанед ва саволотона битен. канал дар корайтон, соат дар корай, монетизатсия равон кардан дар кор. баъд кадоме шагиди дар корай, шагиди администагай, шагиди шуморо мо рост мекунем метем. кадомеда AdSense дар корай, AdSense мегирем метем. кадоме картатона часпондан метавонед дар YouTube тон, картатона мечаспонед. ва дар охир мегӯм ки кадомеда налог пур кардан дар кор, рақамода занг бизанед, налоготона пур кунед ки дӯстони азиз, барое ки ай $100, $30 мегирад агар налогтон пур карда бошад. барои ҳамон налогтона метавонем пур кунед ки YouTube $100 дод, агар $100 бигирем. ягон сумша YouTube нагирад. вагарна YouTube $30 тона мегира ай $100. представед ки агар $1000 кор карда бошед, $300 та мегира. имрӯза видео анами буд. рақамҳоро диден дар рӯи экран, метавонед занг бизанед ва саволотона битен. боқи худованд ҳаматон нигоҳбон боша. лайка мезанем. тоҷикистон ба пеш.